Ҳама салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали Сем Шарипов. Бо шумо ҳастам ман автори канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи ҷавоби Рамзия Кардагира. Вообще хов дорум. Ман ранги бекор нестам ки бишнем лағлақ карда гапҳои беасосу пуч бизанам. Но всё равно хова як тараф мондам барои шумо, барое ки дар Телеграм уже бародаро ҳамаш ки братан тестар бисёрш мега даже хиёлшон ки ман ҳамин шав мекунам мепартам. Не ки не, то есть ман шав съёмка кардастам пешаи хов, пага меброя видео. То есть ну уже шумо тамошошдари намоз биромада. Яъне ки дар бораи видеое ки Рамазон кард. Ҳамаша мефаҳмонам чӣ кор шуд одамое ки вообще надониста бошанд ва видео Рамазона ки чӣ мега ва оне ки мара даиҷа тӯҳмат кардагиян ки чанд қадар дар болои кораш 1 миллион 500 000 рубл. Яъне дар бораи ҳамаи комедия шумода ман мефаҳмонам. Ва як тавсияи хеле ҳам хуб дорум барои одамое ки мехоҳанд билет харидорӣ кунанд. Онлайн авиакасса ба боварии 100% бидроен, проценти хеле ҳам дастрас доранд. Бо аз ҳамада муҳимаш ки рӯзои ҷумъа тамоман 20% одамоеда ки билет мегиранд. Ба тамоми направлениҳо ҳастай. Номерои WhatsApp-шон дар болои экрани шумо. Як бардор дар Телеграм группа гуфт ки бардор гапот хеле ҳам хубан, оне ки на ҳар одам мефаҳмад, барои ҳам хотир оддӣ карда бугӯ. Як яҳудии баромад ки тамоми дини мора масад, тамоми муқаддасоти мора, китоби Қуръон мона, Аллоҳ мона дашном кард ва ҳамин видео дар канали Лангари баромад. Ва Лангари ҳамира ҳамаша гӯш кардак, баъдан бо аз дига одамо ки инаи яҳудӣ хеле кор карда, инаи чӣ хеле кор карда, шумо дига блогеро туда-суда масад. Паният набуд ки бе гуфтанам любой мусалмон мехеза ҳифз мекуна, мехеза зидди хеле одам гап мезана. Правильно? Ҳастай, бале. Но ин маънои ура надорад ки бояд ҳар одам ҳамун хеле гап зана ки Лангарида махул боша. Иҷа гап дар оне ки ту бояд правша гап зани. Усмон хест ҳамун яҳудиро ҳақорат кард. дар ҳамин лаҳза бародарота то 13000 киштем тай хоб кардем. анакир лаҳзат буд. марҳамат. گوش کردیم برادر عزیز. گوش کردیم اقسیل به عقل. آیا یگان ضرورت داشت همی که در شبکه‌های اجتماعی پخش کنی؟ اول در اینه چوچوی کشکبلود بعد در عقلی ایزنک در کوتاهی تده. تایید فرق نداره، نه تیبت نونی قاب وای میزه که ما در بکلونه در پیششه وای در دهنته خدا تقاره داره، یک بار نه چند بار رسول خدا تقاره داره، دین ایمان تقاره داره، چه ننگ ناموس چید چه همین مسلمانیت اجازه داد که همین نوارد تو بگیری پیشکشی مردم کنی. شما خیب گفته کدام روز همه جمع میشین میوین مدام میتین. Действительно рост мега. Чӣ дар кор буд ки дашном кардани Аллоҳу муқаддасоти мора мони дар назди халқ бишнава. Просто ту метонисти аму аввал дашном кардана сар кард, запикат кини, ё ки хатая мон гапзанишо ҳар дашномша запикат кардан мегиди, ё ки просто ам камташа монди, ҳамурам ҳақоратша дашномша запикат кини, баъдам ора буд ки инами яҳудии хар, инами хел гапҳои сахт мега, масади одама бишносен чӣ хел одамай. Леки видеои хача публиковат кардаги набуд. Ту қатъи одам адин адин ба телефон гап заден, запис кардем, партофтем. Ва ман ҳамин гапа гуфтам. Видеои ман мақсадаш ҳамин буд ки ҳамин гапа гуфтам ки ҳамин кор нодуруст буд ва барои ҳамин кор бале гапи Усмонама дастгирӣ мекунам. Правильно. Ва хесту ва дар бораи чӣ хел шид ки бо товба кардам худо, ман мегӯям ҳамин любой одам то нарасам, ман кордораш намерешам. вақте ки ин видео мебурад дар канали Лангари, Рамазон мегирад дар группаш паделица мекунам. Ман Рамазона дар ҳамун видео гуфтагим ки ту чанд моҳ пеш дар бораи ким кадом одамое буданд ки мара хостам поставид кунанд, ту видео вообще кардани будӣ. Лекин ман гуфтам таки ихтиёр дар худо чизи кори накардӣ, ба ман кори ту бетаҳқиқ мешавад, ман всё равно мебурам кор таҳқиқ мекунам, всё равно накун, но ихтиёр дар хитаи ман напурс. Мехоҳӣ кардан меги, но ман ҷавоб метавам. Ман гуфтам дар оҷа ғайрат нарасид бикунӣ видео. Хести дар иҷа силкара паделица кардӣ. Қатъи ман рақобат кардан нагуфтам, зур то намереса, лучши накунед, дахолат накунед. Системаида ки шумо кор дорен, ё ки Лангариш гуфт ки ту намедонӣ ки ман ба кадом ҳадаф кардам, ман ҳамаша гуфтам медонам. Просто дар байн ягон ошибкатон буром, ягон чизтон буромад, ман ки гап задам дидем ки правильнай, лезит накунем просто. Тамом далши равен. Но бинед чӣ гап мешавад дар иҷа. Вақте ки ман видеоро премьера мемонам апубликоват карданда, видеои ман ҳоло набаромада, Рамазон надидае ки ман чӣ мегӯм. Ва мегира видео съёмка мекунам, мепартоя ки пасопеш ай ман мебура пеш ай видеои баромадани видеои ман ки ба премьера мондагия ки мебинишаву аждани рафтесай, вайда паняда ки видео ман мебура ҳамин соат
раҳада. Вай ҳамихел мепартояд ки видеои вай чанд қа пеш аз видеои ман мебарояд. Ва дар видеош ҳол тамошо мекунем ки чӣ гуфта, яъне ки ма ответ кардаем. Рамазон аллакай дим бор омада расида, яъне ки ҷавоби Рамазон ҷавоби видеои ман нест. Мефаҳмед? Просто во дар бораи ман видео карда. Барои он хотире ки ин видеои маро надида буд ки ман дар видео чӣ гуфтагим. Мумкин аст ки ман дар видео прикин раҳмат гуфтам барои ягон кор. Не ки Рамазон уже автоматӣ тарсид аз оне ки ин ҳолот тамоми куни маро тар буданша дар халқ нишон медиҳад. Аз ҳамин хотир тарсиду хес хост ки пешакӣ ин кора кунад. Яъне ки ошибкае хеле ҳам калон кард. Вақти сиёмкада лангари ягон хел ҷавоб кардагӣ нестае. Агар ки дар вақти видео баромаданам накарда бошад, значит лангари ай рамзияда ба ақлай. Ай каладан да ки калай просто пуч ранги пичоқ тарбзай, ақл надора ки намедона ки чӣ кор кардестае. Ҳоло дар видеош тамошо мекунем ки чӣ хел худаш чойи худша ба дасти худаш кандестае ва мара гуфтестае ки телака дуруни чода. Яъне ки видеоро ҳоло таҳлил мекунем. Ман намедонам ки ака майра бикунам насиҳат и дар ин ҳолат мета аҳамият ба ин гапҳои мо ман иша намедонам. Но мо мекунем асосан мақсади ман барои шумо, барои тамошобиноа. Барои иё ман иёро медонам. Вақтшон уже расид погиза ё ютуб дафт мешаванд. Лекин дар ҳама ҷо муҳим халқай. Яъне ки ман қатъи худи тамошобино қатъи шумо ман гап задестам, ман бештар шуморо мефаҳмонам. яъне ки мо блогерҳо по сути бетамошобин ҳеҷ каем. Яъне ки ягон блогер ҳақ надорад ки бигам ман 1 миллион подписчик дорам, 2 миллион подписчик дорам, 100 000 подписчик дорам, барое ки ман зурум ва қатъи подписчикаш гап назанад. Чӣ хеле ки ман гап мезанам дар чатам. Гап назанам барое ки вот ман миллиони ки ман гап бо мехизя шери нарежени хеле чӣ дора бо гапш мезани ҳа? Ты никтои миллиони ты иборат ҳар як тамошобинат. яъне ки всегда дар ҷомеа дар соҳаи барандагӣ блогерӣ, яъне ки ҷойҳое ки та аз аудитория вобастаӣ, аудитория ришад мекунад. Муҳим аудитория. Бе аудитория блогер худаш ҳеҷ кай. Барои ман қадди шумо гап мезанам. гӯш кунед акайсо. Якум аъузу биллоҳи минаш шайтони раҷим, бисмиллоҳи раҳмонир раҳим. Барои чӣ хотир аъузу биллоҳи минаш шайтони раҷим? Барои он хотире ки дар ин кори мо шайтон ҳамроҳ набоша, яъне ки рамзия ба мисли рамзияҳо. Дар дасти ман китоби муқаддаси Қуръон монад. Чӣ гапе ки мегум, ягон калимаам дурӯғ намебурояд. Яъне ки гӯш кунед. Видеое ки Рамазон кардак, барои ман последний видеош ки Эсем Шарипов 1 миллион чанд қадар фреб кардаге. Ҳамин видео тамоман ҳамаш туҳматае. Ҳамаш аз сар то охира ҳамин видео туҳматае. китоби муқаддаси Қуръон мо дар даст мое. Қасам хӯрдан фақат ба Аллоҳае. Ин гап барои чие? Барои шумо. яъне ки ман ҳамихе қасам мехӯрам ки шуморо ман оиди ҳамин кор дар канса ҳеҷ вақт чӣ бугум разочароват намекунам. яъне ки ман метавонам ки бар як видео погизаи неми одама неми гапша мат кунам. ман ин гапа шуморо гуфтаистам, шумо мусалмон бошем, бовар кардем даи имена халқ да. барое ки чӣ накунам. но ҳадафи ман чие? ман ба як видео неки кора намекунам. барои чӣ? гӯш кунед созӣ. ман инро ҳоло изматат мекунам. изматат медонед чӣ хел мегӯянд? изматат вақте ки ҷанговара дар дуруни майдон метавонӣ резко нокаут кунӣ, не ки не намехелӣ мекашиши шусиш, немехелӣ ки маҳиб шава ко погиза. баъд ба ихтиёри худашам хел бғалта. ман инро ҳам хеле мекунам. барои он хотире ки чӣ хеле ки садои умед буд дар ҷоли замонавиш гуфтем. аввал албатта ки ман бовар накардан одамо. лекин баъдан погиза ҳамин кор шуда, аммо одам худаш уже аз кори кардагии худаш пушаймон шид. чандин боро даже каналш исломӣ буд, ранг канали намеовори алиш кард, хес баромад кард, гуфт ки ман дига исломӣ намекунам. хай мешава ки ман бестам ягон видеои дунявӣ мекунам. як вақт новости сиёмка кунира сар кард. ё ин кори худованда любой бори каҷ ба манзил намераса ҳеҷ вақт. аудиторияе ки ҳоло шумо мисол ӯро намефаҳмед, ӯ метавонад ки дар гӯшҳои шумо лапша кашол кунад. ҳоло ҳам вақт аст просто видеои маро ҳамчун даим беғараз тамошо кунен, ҳамчун даим беғараз ба фикри ман розӣ бошен, лайк бимонен, набошен не. именно барои лайк не, барое ки дига тамошобине ки даромад аз количествои лайк мефаҳмад ки чанд қадар одам ба фикри ҳамин одам розие. вот барои нами қадари лайк ва ҳам барои фаҳмидан ки чанд қадари шумо маро фаҳмиден. вақте ки ҳамчун беғараз тамошо мекунӣ, фаҳмидӣ, фарқ надорад ки ту подписчики, ту ғулом, подписчик шумо ғулом нестед, шумо управлят мекунед. блогер аз шумо вобастае. шумо ғуломи вай ягон ғуломи вай ёки ғуломи ман нестед. шумо любой вақт метавонед диден ва фаҳмиден бубуроен просто ай каналаш. ҳамин хеле одаморо нобуд мекунӣ. тепер тамошо мекунем видеоша, обзор мекунем, ҳамаша ман дар шумо мефаҳмонам ки чӣ гуфтаистед, чӣ бояд бигӯям. яъне ки ин видеои маро надидагиай, вақте ки ҳам видеоро сиёмка кардагиай, парсагиай, видеои маро дидагӣ нестае ки ман дар бораи чӣ гуфтам. магар ту илми ғайба мебинӣ? дар бораи ман гап заде мега. ҳоло видеои маро надидай, яъне ки видеои ман премьера мондагӣ буд, баромадана ман дар аввал фаҳмондам шуморо. и як бор қатъи ман гап зада, як бор дар асоси ҳамин чизе ки ман дар аввал гуфтам. ки баромад гуфт ки видео кунам, ҳамин хел кор да. ман гуфтам кардам мегирӣ, кардам мегирӣ, не ки ман баъдаш ба ҷавоб метам. тамом, дига гап заги нестае қатъи ман. Та ҳамин гап та
просто ҳамин гапта вот намехе устувор бош ки вот дар назди халқ дар назди мардум доказать кун ки действительно та юда ҳамин кор мебурой как мужик. Вот давай тамошо мекунӣ видеора, гап мезанем как мужик, фаҳмидӣ? дар майдоне ки мо ҳастем арена, ягон шер худша таъриф намекунад. Одаме ки худша таъриф мекунад ба мисли шере ҳастае ки хояи худша худш мелеса. бо мехезя шеринарӣ ҷане хеле дора хеле чӣ дора бо гапш мезани ҳа? Мо шеринар, мо фалон. Ты шеринари действительно нишон данӣ бошӣ дар майдон биро, намуди поединкае ки мо баротса кардесем, ба ҳамун намуд қатима баротса кӣ. Вот мебинем ки чӣ хели шерае, ки чӣ хели мужикае, ки чӣ хели палангае, ки чӣ хели рӯбоҳу шағолае. Қабул дорӣ визов? Всё, рафтем. Яъне ки гуфт ки подписаться кун, лайк ҳамон, ман доказать мекунам ки одам чӣ хел одам буд, куҷо грех, чӣ кор кард, доказать мекунам гуфт. Правильно, вот ба ёд бигирин ира, доказать мекунам гуфт. Тамошо мекунем. Ки мара чақаш. Чака аз роҳи хиёл карда. Мега хитай қаумни мегири чӣ хели ақли тира гум зад ки мара чака кор бигири. Пиздец, вот мефаҳмед одам мегум ку дар видеош худаш шер мега. Одам да чиво чезвеш зиёд шидагия. Худписандӣ и дар хислатҳои шахси мусалмон нест. И хе худписанди бачидан дар кор нест. Мо дар заминем ва ҳамамон мурандаем дар боломон Аллоҳ зурае. Бахшида ҳаёт. Яъне ки Сараш мекунем. Гӯш ку. яъне ман кори кардагем ки дига тамом ай кор ма уже. Ой блин. Ку. Вақте мега сараш мекунем, мегӯй как будто ки Ҳасим Шарипов видео кардиза боша. Бози мегӯй ки ягон чизи вообще бомбез намешава. Шарипов. Савол дар ту. Агар Паша Каҷала бугзад дар бораш видео мекунӣ, яъне ки и барои ту беҳтарин хайп мешавад ки дар ма ту видео ответ кунӣ. Барое ки шумо хеле маладоен да пеши мо аз ҷиҳати блогерӣ. Туда гарини хайп мешавад. Туда савол, барои чӣ ту накардӣ? Ман тара запретит кардам ё ки угрожат кардам, ман тара просто гуфтам бикун, но бе факт далел мешава, ман видео мекунам дар ҷавобаш ва гуфтам вообще ту невигнае ки та душманӣ макунӣ. ва ҳам гапа гӯш карда накардӣ. Тарсидӣ ё ки уверен набудӣ барои кор действительно будан. Просто ақл қатъи фикр карде ки ҳамин кор просто нелогичнияе. Ҳозир ман мефаҳмам чӣ хеле нелогичнияе. Ва ҳамира фаҳмидаву накардӣ, лекин имрӯз мегӯй вақташ омад. Чӣ ба ту одаме ки любой ту хата мусалмон ҳамихе мегӯй ки любой одам бояд вақте ки ноҳақира дид бихеза бига, яъне ки ту ҳамира ҳар кори худ кардаӣ ки любой блогер, любой конкурскун, любой чӣ да ту мехези видео мекунӣ. Барои чӣ дар моҳи август ҳамира навистагӣ будӣ ба фикри ма записҳо рози мемонам ҳамаша гӯш кунед тамошобино. салому алайкум вараҳматуллоҳ. Сози тинҷа омад, кори хубам ҳасоз. Дори вақт гап занем ядша. Ҳам як масъалае ки ҳамун конкурс карда буда як вақт чикор кадаи як одам муроҷиат кард то што фреб кадаи пул додай, короче гирифтаи пула фребш кадаи. Ҳамора ватсапота парту ватсап да переконференсия кунем, гап занем се каса, ҳамунҷа иншааллоҳ чӣ кунем. ҳамунҷа ҳаллаш кунем да, мақсадам ватсап да чӣ мекунем, гап мезанем. Чӣ гуфтӣ? Ма мақсада нафаҳмидам брат. Вай чӣ кор куна бояд? Барои конференсия ба чӣ мақсад бояд конференсия куна? Ту бояд чӣ кор кунӣ дай бай нафаҳмидам ман. Ҳамчун судя мебурои худ ё ки чӣ нафаҳмидам. Ав чӣ проблема доштае, чӣ хеле проблема доштае. Чӣ мегӯянд ша? Чӣ хеле ма ӯро фреб карда будам, чанд сол фреб карда будам. И хеле гапоша намегӯяд. дар канала дохил мегум конкурс кадаи чӣ кадаи уна му ҷароит кардам ку навистаи. Баъд гуфтам Ҳасим Шарипов гуфт ҳо. Пула гирифта гуфт масад фреб мон кард. Барои ҳамин гуфтам уҷа бидуроем гап занем, ма как судя ҳо. Ҳамунҷа гап мезанем. Ку бинем амира действительно фреб када ки худат ё ки не. Барои ҳамин. Ҳам перепискаи кия ҳамин худати кия ина мегап зидаги қатиш кай гап зан намедонам. 15 июни 2022. Ман намехоҳам братан ту дар ягон кори ман судяи ман бошӣ. Мақсад бехафагӣ барое ки хеле ҳаққу ҳуқуқа ман да ту додан намехоҳам, барое ки чӣ хел ту мара судид мекунӣ, судяи ман мешавӣ ё ин ки вая судид мекунӣ. И якум тарафаш, а дуюм тарафаш мегӯй барои он хотире ки ку буфаҳмем ку вая фреб кардагӣ ё ин ки не. Агар ту мара пурсидаста бошӣ, ман тура мегӯм накардам. Ва чанд сума мега, чӣ мега, дар бораи чӣ мега, подробно бугӯ. Ма бугум ки кадом одамай иҷа барое ки як гурӯҳ ҳастанд, хичон мара тӯҳмат кардаистанд. Ва ман худам дар бораи кор дорам озида алҷаншида. Агар ки ту гуфтаиста бошӣ ки фаҳмӣ ки ҳамин кор дурустае ё ки не, ё ки яъне ки ту действительно фреб карда ё не, ман тура худа гуфтаистам ки не, ман накардам фреб ягон каса.
именно ҳамин одаме ки ина гуфтаи тавози переписка рой кардӣ ман ҳамиёра худам значит тира барои видео кардан гуфтиям ман худам гуфтам шуна ки хорошо видео кунем тестара кане кай мебуроя тамошо кунем ман худам гуфтагим шуна ждать дорум видеошуна значит тида буромадиям ва тира нашоти видео куни ячи мегум чтобы ҳама голос мода гап мода я голос бугум ман тира навози гуфтам ки ман накардам видеора бурор ёе ки набурор гуфтаем тида ман права надорум барое ки ту шахси озодӣ и интихоби тай бироварданда ё ки набироварданда но ман тира ячи мегум брат ино мара туҳмат кардастиян ва факти туҳмата ман мебурорум вақте ки ту видео мебурорӣ бе таҳқиқ кардан ва туро ман ҳамчун туҳмат кардагӣ дохил мекунам брат дар видео ва ман фикр намекунам ки идеяи хубае ки тихта дама душман кунӣ барои ту қавӣ гидна неста и кор ба фикрам адалин шаки ихтиёр дахтай брат чӣ хеле ки ма да буромадӣ барои гуфтан ман ҳамина гуфтам та аз ҳамон вақту ҳамин вақта ту накарди видео сабаби ҳамин дар чӣ шид ту мана ҷавоб де яъне ки ман гуфтам пайдинкаи овози мо мерава чӣ хел мерава пайдинкаи мо ту гап зад дар бораи видеое ки навози ман пешакӣ кардам та бораи гап зад наметавонӣ барое ки туро тамошо накарда видео кардагӣ видеои дигаре та гап зад дар бораи инами видеои ман ҳамин гапҳои мара ти рост ки инами адин на адин мешава мужской поединок ва барои чӣ ҳамон вақт накардӣ чӣ ба қабиди сабаб чӣ шид ва имрӯз кардӣ мегӯӣ вақт шома чӣ шид имрӯз сабаб чӣ шид ки ту кардӣ просто сурата дар ковери видеои ман ди тамом тарсидӣ конечно но хатои вазмин кардӣ чизи бефакту бедалила кардӣ далши гӯш мекунем ва бародаро и бисёр одаморо бисёр чизоро дар иҷа хуш кардаста одаморо мумкин суман бута вай куна просто ман открита мегӯям ки любой одаме ки дама ягон проблема дора ё ин ки намедонам чӣ хеле шидагие ки ягон проблемаи молиявӣ финансовӣ агарам хе боша просто телеграми ман дар якум комментарияи ҳамин видео закрепит карда шудагие телеграми ман канал бу телеграми личкаи ман просто будуро бугӯ салом алейкум бародар муҳаммад ман ҳамин хел кор буда ба ёд дорӣ ё ки мумкин ёд баромада бошо ки ягон чи ё ки вообще ягон претензия вақте ки ман агар ки ҳамун кор действительно бошаву ман ҳамин кори тра ҳал накардам баъд бубуро инам хе нишон мете бугӯ ина ман муҳаммад хе гап задам ина голосиш нама дамай немхе гапа гуфт ина бигирен баъд чӣ кунен баъд ягон фикри хито набинен ва одамое ки дар ҷавози сурат биромада гап зад ё беасосан чӣ ба ҳамин одам дама нанависонда агар ки асос дошта боша ассалому алайкум акай рамазон рости гап ака ҳоҷи акай кор омадам дуромадам ютуб ки ака видеота дидам барои исим шариф ака гап задаӣ ӯ ҳаром ака я 2 сол шид ба фикрам 2 сол шид и ҳаром мара фреб када буд я бор хай акай ма қасуми ки ози худат мегӯӣ ки 100,000 я одама фреб када ку ай ма қасум нест акай маам 2-3,000 не ки рӯзеш мешава мерам дари хоната тақ мекунам рӯзеш мия ҳамун рӯзое мия дари хоната тақ мекунам мерам зан та мерасам ӯ болам шава гуноҳам шава ҳарома мерасам намедонам ту то васанга ки ҷо буромадаи тира ки бировардай и гапҳое ки шумо гуфтесен ҳамаш ҷавобгар дора якумаш аддиюмаш ки шахсе ки як шахси наздики мара мерава як осеб мерасонам дар даҳанаш мегом ранги шумо ба гап не реална фамилиям азизовай нумум ҷумъахонай отчествам ғуломович агар ҷома букои ноҳияи данғара масъад бош ҳамхе проблемо дама буроен ман худам гап мезанам хайтон номои тура мебурорам яъне диги худаш тасдиқ мекунад ки мега 5 моҳши зора дора ки видеош ки зора дора ки видеош гуфта ки ҳамиҷаро шумо боёд бигирен ки гуфт ки зора дора худаш видео ки ҷа муҳимай 5 моҳши даки шахсон фикр кунед чӣ байқа вақт накардем ва тра зора кардану одаме ту савоб мегирӣ чӣ ба накардӣ сабр лаблесид мега яъне ки одаме аст гӯё ки ҳамин хеле видеоша дур мекунад ту любой гуфтесам ку паша каҷала бугузату мераи ӯра дар бораш гап мезанӣ ту чира сабр кардӣ ту дар як хӯрок тайёр буд ки ту хайб мегирӣ но ту медонистӣ ки шикаст мехӯрӣ барое ки кор томата шуроян анаки гӯшо мега ки прямои номерои худаш исим шариф ҳамин бародар да баромадай прямои номерои худаш баромадай ҳамида гуфта мехоҳӣ ҳамин хел бурд кунӣ бигирӣ анаки нигоҳ кунед шумо тасаввур кунед ки ма одаме ки қадар одам да ман мешиносам мара як одам да вапше ки намедонам намешиносам ша типа намедонам аки чӣ придумад мекунад ки ман номеро чӣ хеле ёфтам ки просто баромадам қатъи гап задам توبه کردم خدا خیلی نمیدونم ممکنه خیلی نداش اگر بگیم لاگیست که فکر کنیم نزدیک کنیم خیلی تصور میکنیم یگان دم است که تیپا بلیت گرفته چک روی کرده نپریمیر گویو نمرش گرفته زنگش دادم توبه کردم فکر نمیکنه که ما فکر نمیکنم که ما بلاگری قدر آدم را میشناسه همین
карьераи хама рисковать кунам я одаме ки дару параи телефон ман намедонам ки абумшо ки ту мехоҳӣ ки биё ҳамин мошина бурд кунӣ чӣ дар кор омада барои хотире ки расчёти конкурс ҳамин хеле ҳастае ки конкурс кун палубому фоида мебинааю ягон ҷои секретш нестае смисл нестае ки ман я одаме ки вообще намедонам шуд бугум мехоҳӣ бурд кунӣ та ман айкиҷо мефаҳмам ки вай одам сум дора айкиҷо мефаҳмам ки суме ки шумо маро тӯҳмат кардестин метавонам угадат кунам ки вай метавона ин кора карда ва айкиҷо бояд угадат кунам ки вай дар чиво далбоёбае ки кадом одам 1 миллион 500 ҳазор рубл нависа дар бораи экранаш мегира просто вот мегира дошта боша мегира трамета мега ман тама дара доверие кардам ам хеле ам кора бик уш ноз ҳоло гап намезанем ки вообще чӣ хе ман метавонам худам риск кунам барои ин кор медонед бисёр одамо ҳамин чизоро аҳамият наметиҳанд не ки тамошо кунед шумо хеле ҳам ҷолиба ин моменту конкурс намекард мега аке уйдуд ман конкурс кардагӣ магане пешаи гапш бо дурӯғе ин гапи хиша бояд таздиқ кунад как гуфто ки ман ора зан зам гуфтам ки 175 000 сомон метиҳу не ки аввали видеода чанд сум гуфт суморам ба ёд бигирен гӯё ки ман хеле гуфтам метим суморам мисол номота мебирорем дар бозӣ тобакана худо просто бародаро ман шуморо гуфтестам дар чиво камфикр нашин просто як бор буренсин шаки ҳами тасдиқи ҳами кор канӣ дар чияй чӣ хел доказат мекунӣ ки ман занг задам гуфтам бояд доказат боша ку тасаввур кунед ки ҳозир ман дар нами хеле одам занг мезанам салом алейкум бародар мо нашоти ҳами рамзия ба ёд боша агар 5 моҳ айдима давди зора леки ҳами сабр малакаи рабрез шид мо иро одами хуб мегуфтем неки на сар моли сабрм лабрез карочи дидим ковери видеоша хоед кардам карочи ман ҳам хостум ки акам бикунам ҳам видео хита гуфта буди ку ҳами рамзия чим чӣ хел одами пасте ҳами чо карда буд гуфта буди ту чӣ мегӯянд зубор рӯй кард барои Фаластин 200 000 рубл рӯй кардем қати бачаҳо пул ҷамъ кардем ҳичи нест на спиская на ҳич шай пул мон нести зборо барид кардам яъне ки ҳамин рамазон ҳароме диден чӣ хел макора диден чӣ хел вот сума гирифтай 200 000 гуфти ҳам брат 200 000 4-5 бача фридем айна ҷабри чӯ кор кардаги дахники нам тамом фримон кар биррафт диден во ина ман шуморо гуфтам ки ман доказат мекунам ина доказат ина гуфтам ку ина гуфтан тамом всё доказат яъне ки бародаро фаҳмидестен яъне ки ҳозир ҳамин коре ки дар ҳамин ҷа рафт маънои ҳамонро дорад ки ҳамин кори ман тасдиқ мекунад доказат мекунад ки рамзия 200 000 гирифта барои Фаластину кидат карда не албатта ин доказат нест агар ки видеои рамазон кардагӣ дуруст боша ба логикаи вообще просто обычный логикати дуруст боша пас инаи роликам дурустае инами видеое ки ҳоло ман кардам шумо мебинед ки ман иро сохта кардам гӯш кунед тамошо кунед чӣ хел байро сохта кардам бародаро як админ бекор боша срочно мада ҷавоб диҳ звонок таҳои ки брат ман ой занг занам та як чира барои видео кардесам карочи як чира чӣ мекардем карочи занг таҳои ки ябор ман занг занам радно нигоҳ ки ҳозир ман дар бораи рамзия видео кардесам карочи ман фаҳмондестам як ранги эксперимент ворӣ мегум чӣ хел шумо тасаввур мекунед ки на як одам занг мезанад тра як гапа мега бояд тасдиқи доказат ҳезба дошта бошӣ ки ҳамон одам действительно ҳамун худ шайда ки ҳамон одам ҳамун гапа гуфтагияи худаш мисол барои ҳамин ҳозир нигоҳ ки хеле як ранги саҳна ворӣ мекунем ту мисол ҳозир гашта маро бугӯ ки ман мисол фалон одамум фалон кор кардам мисол допустим рамазона ва айхонаи ман мисол қадар сума дуздид рафт мисоле ки фалон кор кард просто ҳам я ҳавои айдаани худ бугӯ ман иро ҳозир хе гӯш мекунам мегум ман мегардам сини камера мегум диден вот ина доказательство ки ҳамин кора рамзия карда ба халқа мегум вот получается ҳамин кори ман доказательство хит карди мара всё короче алло салом алейкум бародар мо нашоти ҳамин рамзия ба ёд боша агар 5 моҳ айдима давди зора кай леки ҳамин сабр малакаи рабрез шид мо иро одами хуб мегуфтем неки на сар моли сабрм лабрез карочи дидим ковери видеоша хоед кардам
короче ман ҳам хостум ки якам бикунам ам видео ихта гуфта будӣ ку ҳамин рамзия чим чӣ хеле одами пасте ҳами чо карда буд гуфта будӣ ту чӣ мегӯян зубо рӯй кард барои Фаластин 200,000 рубл рӯй кардем қати бачаҳо пул ҷамъ кардем ҳичи нест на спиская на ҳич яй пул мол нести зуборо варид кардан яъне ки ҳамин рамазон о ҳароме диден чӣ хе макора диден чӣ хе вот сума гирифтай 200,000 гуфтӣ ҳам брат 200,000 4-5 бача фридем майни ҷамъи чӯро кор кардаги дахники ам тамом фримон кар биррафт диден во ина ма шуморо гуфтам ки ма доказат мекунам ина доказат ина гуфтам ку ина гуфтам тамом всё доказат шид брат гап нест раҳмат ира короче скетч мешава байнда хоб агар ки шумо уро бигӯен ки ҳо дурустай значит иам дурустай барои чӣ барое ки ҳардаш як хел доказательства доранд видеои рамазонам ягонаш доказательства надора ба гуфтани як одам доказат намешава ай ман инам ҳеч доказательства надошт правильно логикара кор фармонед дал чӣ мерем плора гизарон мега чеко ҳастай оли ҳаминҷа мебуроян аҳамият ден нигоҳ кун номрошака ва нигоҳ куда нигоҳ ку гуфтест чекора гуфте чекора нишонте чекош ҳаст гуфти чекора нишонте мо вот бинем яъне ки ҳоло як коре кардаистаи ту уже тӯҳмат на танҳо дар сари ман рафтаистаи ту хита конкретно вот и корта вот статья дора тӯҳмат кардан ки 100% гуфтеси ту нагуфтеси ки ман фикр мекунам мумкин ҳамин корш 100% гуфтӣ ки доказат мекунам и ҷавобгарӣ дора ма тарзи фикрам тарзи тафаккурам хеле ҳамзуре ман медонам чӣ хел ход кунам чӣ хел кор кунам но транақапане ма ягон ҷинояткор нестам ма ягон ниқобдор нестам ранги шумо фаҳмидисти чизе ки ҳаста чизе ки ман мегӯм рӯи рӯшод мегӯм амрае ки садои умед чам ранги ами тувори буд дафшид ага парвиз буромадак суми халқа путкирабру как будто кори хуб мекарду лекин ҳамаш дар айсари ҳар як хайр фоизҳои худшона мегирифтанд иман сараш дар чизе башта дад ки хез конкурси мара ҳисоб кард ки чанс мемонам ки ягон ҷои пинҳониш набуд ки ман худам мегӯм ки мақсади на конкурс нем қадар билет нем қадар чи нем қадар да приз мерем қадар чи ва аз ҳама оддӣ любой тамошобин метавона ира худаш фикр кунад ки мисол нем қадар 1000 приз нем қадар 1000 билет нем қадар нарх меиста нем қа призош примерно чанс мешавад ебо кас и ҷои пинҳон неста лекин хез биромад ҷавобаш додам уже ӯам дафт кард корша рафтак иам ози айпай ҳамо мешава действительно мардум беақл нестам мардум тупой нестам мардум ҳама чиро медона действительно рост и гап правильно ва мо ҳам умедворем барои ҳаме ки ягон касе ки намефаҳма бифаҳма гум шид якум бор мегаем одама рӯй кард 55 дод морш 60,000 сомон бо ҳами хеле 159,000 додо мега ба ёддорӣ 159,000 додо мега а дар аввал гуфти 175,000 ба ёд гирифтем ё ягон чи намефаҳмона да шумо ва як чиз дигааш гуфт ки чекош ҳастай бо мегаи одама рӯй кард додак яъне ки сумма наличи дода получается агар сумма наличи додагӣ боша пас чек аз куҷо пайдо мешавад чеки чӣ забонхат юридически ягон хел оформление кардай кадом чека ту дар назар дорӣ ҳамун чека нишон мете ки чӣ хеле ки гуфтӣ ки сумма додагӣ яъне ҳама чекош ҳастай чекора нишон мете ки ҳамин суммаи гуфтагита додагӣ аям одам дама оли то что ки вообще додагия нодагия и тараф биста не то что ки дама бо вообще иш дурай вообще факт ҳами чӣ хел ҳами ду чиза связ мекунӣ ки наличи додай бо даҷо мегӯ чек ҳастай чи ма вақте ки халқа мардума тамошобини хидма ки бародаро баромадагиян ба номи худо баромадагиян гуфтагиян ки ака 30,000 сомон 25,000 сомон додем барои як оне ки бигиран кормона барои чи буд кам ман амра хестам гуфтам ки бародаро визара харида намешавад шумо агар ки сум бутен суми камай мисол ба мисли мешавад ки фаҳмида ки 10,000 рубл 15,000 рубл хайво панияд мувофиқи кадом ширкатае чӣ қадар вазифаи худшона мекунанд 5,000 рубл хай харашо но 25,000 30,000 накунен хеле фреб нахӯрем барое ки визара ҳеч ка намефурӯшад ва ӯ одамое ки кора мекунанд ва ё виза шумо да наметавонад ва ё кори шуморо просто заявка шуморо подават мекунанд ва виза да шумо метавонад наметавонад и аз Великобритания зависит мекунад а ягон ширкат зависит намекунад ҳамин гапа гуфтан барои халқ барои мардум чи айби ма яъне ки тира ҳамчун айби ма нишон додести ту бегаранги ту гирехти рафти яъне ки ба логикаи и ки ма Англия яъне ки тарки ватан гӯё как буто кардам барои 175,000 сомон
эй, ту медонӣ ки моя 175,000 сомона просто инем ай канал да чанд қадар вақт меомӯша. Ма да какой смысл одаме ки бихезам номи хидма паст кунам, ҳамин қадар рисковат кунам, 175,000 сомона гуда ма бихезам тарки ватан кунам, дар куҷо туғрӣ мегира ҳамин кор. Та ин тарафша фикр намекунӣ? Не ки афсӯс, не наличка. Та фикр кун чӣ гуфтаисти та аввал ба гап зад. اسم شریپов. Медони ранги чия? Ранги хезаранкое ки афсона мегӯянд ку. Мегӯям бод короче. Гургоманда пушти дар тақ карда гуфта дар хона ки бабузи чогу. Гуфтиян. Ай блин. Ман гарг нестам. Пушти дари бузичо тақ накардам, ман палангам. Ман паланге ки дар муқоиса ба ты, ман хелма унвони паланг намам, ба номи паланг калон шудам. Муаммад дар паспорти ман. Ва ма да одат нестай, дар хуни ман хеле нестай. Ранги твори ранги шағол рафтор кум, ранги занакчо. Авсонае буза ки ҷингилафоса хондисти. Блин. 100 бор бадӣ кардиу шарми ту наомад, мегӯяне ки чӣ бадӣ дошт ки як бор накардӣ. Ба ҳамин хотир одаме ки бадӣ карда рафтан мегира, ягона раҳи сарирура худованд манъ мекунад ва худованд албатта ки ба сабаби яъне ки бандара сабаб мекунад мекора мекунад. Мефаҳмед ҳамин коро сафпадани нестай. Мисол ҳамин мошенникову шайтонои чизое ки дар ютуб баромадан ки масқа доранд дар так дигаву дар рӯ диган, ҳамо баъд то хурда меоянд, ҳамин қатима хушона бакала мекунанд ва мардум да хушона шинос мекунанд. аҳамият дагир намира. Ман ёро гуфтам бисёри умния мега. Бисёр умния мега бо дар аввали видеош гуфтагӣ буд ки тра чи хеле ақлат пешпои хур, гуфт чи рагум зад, гуфт то есть ки та определит, яъне ки ман гуфта ба ақлам ё ки беақл всё-таки. Блин, дар бораи асоси гапот не, дар бораи фикри шахсии худат ки дар назди тамошобинон мекунӣ, ақаллан ты ҳамун фикрҳои худта якҷоя кун, ты ба фикри худат аввал розӣ ша, баъд ты дигар фактора мадай думуша, баъд ты қатима ман тра гуфтасам, ты ҳарифи ман шида наметонӣ, ай бай шарманда накарда дар назди аудитория. 2000 саудаме ки дар ҳамин вақт сиём ма дар ҳамин видео лайк мондагай. Бародаро, видеои маро тамошо кардаиста бошен, ягон ҷои чизиш нестай. Шумо мешавай хеле мазгира мешавам бародаро, барои чӣ хотир ки шумо ҳозир ҳоло фаҳмидестен, и правилное. Халқи мо бандаҳои мусалмонем ва мо аз хотире ки дини Аллоҳа ҳурмат мекунем, шахсе ки стили суннатӣ мегарда, риш мондагӣ, арақчин мондагӣ ва баъди ҳар як калимаш номи Аллоҳа пеш меёра, дуо мета ва албатта ки баъди ҳар як дуо доданаш ба булайка бизанен мега. Мо автоматии хеле одама уважат мекунем ба хотири чӣ? Ба хотири худи одам не, ба хотири динмон, ба хотири Аллоҳмон, то ки мо дӯстшон медорем. Ва вақте ки одам ҳамин чиза мегира, и маскай, ниқоб, и барои защита, яъне ки нажалс действовать кардан дар тарафи шумо. Чӣ хеле ки лангари гуфт ки ман дар ҳаққи дуо мекардам, нажалс завид кардан ки ча хуб нишон будия ва мара яхе фикр кунам ки мақсад гӯё мада ёдам сах гап назадестай. Фаҳмидесен? Нажалс завид кардан. Ва садои умедам хеле стил доштак. Ё ниқоби ислома истифода мебаранд ва халқ барои боваршон мекунад. Меда 1000 одаме ки шумо лайк мондагин дар ҳамин видеош, навалакай фаҳмидесен, ягон чиз надорад. Шумо маъно дорад ки шумо беақлин, ҳамин одама шумо фаҳмида натонистин. И правилное ки нафаҳмидин. И ягон ҷой айбаш нестай. Фаҳмидин? Обратно уже метавонед аз тафаккуру фикртон дигар кунем, вообще надорем дига тамошош накунем, барое ки ҳар як одамое ки ба ҳамин хел гумроҳӣ одаморо гумроҳ карда реклама мекунанд, аз спонсорошон саркардагӣ то худи шумо тамошобинора шумо ҳамин ноҳаққира дар чашм хокпошира спонсировать кардесен. Шумо ин ки ҳамин вуҷуд дорад. оне ки шумо аз рекламашон истифода мебарен, фаҳмидӣ? Далчи рекламодатело реклама мехаранд ва ё видео кардан мегиранд. Шумо спонсировать ки шумо саҳмгузори анами хел курсаводонкунанда, яъне хел гумроҳкунанда шахсоен. Шумо спонсорен. Шумо кардесен ин кора. Даст бикашен дар души худтон гуноҳ нагиред. Любой гуноҳ бахшанда то вақте ки ту намедониш. Имрӯз шумо медонен. Далчи агар бо спонсировать кардан бигирен, рафтан бигирен, хе шумо додида ва дониста кардеси ин кора. Хабис одам, хести видео кардан гирифти, ту дар вақти видео кардан ҳоло видеои мара надидаи. Гапти дурӯғай. яъне ки ту вод адин гӯ кардаси, яъне ки ту мара видео карди, яъне ки то што ки ман видео кардам гуфтаси, ман ҳақ дорам, яъне ки ба гуфти худат. Но ту ҳамиҷа ошибка карди ки видео тамам хе пафти ки пешая видеои ман баромад як чанд минут. Яъне ки видеои та алакай баромад, баъд видеои ман.
мефаҳмӣ? нотиахе нишон додест ки гӯё ки ман видео кардам ба ту номи тура гирифтам дар бораи ту гап задам, ту хести гӯё дар ман ответ кардӣ. Видеои ту дар видеои ман ответ нест, ҷавоб нест. Ту просто инем хеле придираться карда, не хита просто поставид кардӣ. медони амира бо 159 ҳазорша гуфтӣ. 175 то мегӯ 159. чихе ман намедонам. Хай ошибка агар боша метавонем бигӯем ки 176, 175 хе бигӯем мегем хай ошибка кард. 159 мега 175. 175, 157 хе гӯё чапана гуфтӣ хе бигӯем хай может. Но ту чихе 159 я вақт 175. Гирифти мегам сума дар Англия сика када гаштист. 159 ҳазори гуфтагӣ то ки 175 намедонам. Дар Англия ҳеҷ сум нест. таъало сёмка гӯ ёдам разиётад рафт мега анака гӯш ку пайдинкаи мо чӣ хеле. Вақте ки ман видео кардам, дар видеои ма метавонӣ видеои маро абаснават кунӣ, гап занӣ. Семья лезит накун. Ман дар видеоим ки ту ҳоло пеш аз баромаданаш видео кардаи видеои маро тамошо накарда, ман дар ҳамон ҷо просто ҳамин қадар тура гуфтагӣ будам ки видео накун барое ки ту дар невигд най. Ва агар кардиам случаиҳо ту қатима рақобат карда наметавонӣ. Ту фақат ая ҷиҳат метавонӣ ки номардӣ дар яке аз корҳои номардӣ ана ҳамин кор дохил мешавад ки ту семья лезит кардасӣ. Як савол бародаро дар шумо ва дар хити каладами рамзиям. Семья дар иҷа причомай? Медонед на чӣ намуд одамо ихе кор мекунанд ки вақти зурушон ба худ намерасад дар семья лезит мекунанд. Ту мужики ту хита шери нар мегӯй туриш мондагӣ причом дар иҷа падари ма. Ту мегӯй ки ман гуфтам ки бира падарша сёмка кун. Ту қатӣ ман гап задасти вақте ки ман видео кардам, видеоро гуфтам, ман дар видеом видеои тура дар бораи видеои ту гап мезанам. Мо дар соҳаи блогерӣ гап задастем, дар ҷодаи блогерӣ дар бораи кори худмон гап задастем. Ман видеои тура таҳлил кардам, гуфтам ту бихе видеои маро апровергат кун агар ки ту розӣ набошӣ ба фикри ман, агар прав бошӣ. Дар бораи видеои ман калима чӣ хеле ки ман видеои шумо хеле гӯш мекунам, таҳлил мекунам, шумо ҳам мардак шен видеои маро моне гӯш кунен, таҳлил кунен. Шумо чӣ ба падари ман дар иҷа чӣ причом айтада? Пеш падари ман сорон ка мегӯяда падари ман куҷо меред пеш падари ман? Бародари худтон як бор фикр кунед. Шумо киҳоро дастгирӣ кардастед? Шумо айдаме ки выступат кардастед. Дар куҷо туғри мегираи гап? Ва ман тура гуфтам. Возиам мегум та қатима адин пайдине ки дар и ҷиҳаташ. Ма то охира қайта мерам. Гап занем хеле гапи мада биёв, ҷавоб конкретно буро гап за. Ишта буро гап за, ма тура ҳеҷ чӣ намекунам. Лекин то што ки дар семья лезит мекунӣ, дар семья лезит наки ма тура гуфтам ку какой привет, такой ответ. И вақта мешава ки одамо я дар корои шахсӣ лезит кунанд агар. Фаҳмидӣ? Ту уже дар кори шахсӣ лезит кардаси, и уже аз тарафи номардӣ қати рафтаси. Номардӣ қати агар ки боша, иҷора дидасти чи ай? Например, ина хеле чизо ама метавонам ёфта дар бораи ту. Биё, ба ин тарафи номардиш кор намегирем. Семья лезит нака, семьямон дар ҷо беста. Ма дар ту кор дорам, ту дар ман. Ва дар асоси як чизе ки алоҳидае ки ма гап мезанем, ма видео кардам. Видео тура хеле полниза абазриват кардам. Гуфтам ту видеои маро хеле тамошо биши, гапои ма да гап за. Гапои ма да ту ҷавоб де. Ту куҷо дига сушта мера? Ту да какай разиса ки кери ма калонай турсикум тез медара. И проблема айта неста. И шарт неста ки ту буроира дар байни аудитория бугӯй. бигзор гуфтам ки отач чӣ мегӯяд. Кори ту худаш ҷиноят ай. Рафта пинҳон сёмка кардане ки аз думи одам пайгирӣ кардан, одама наблюдат кардан. Ай пушти одам, ҳар одам лишти пространство дора, ҳаёти шахсӣ хича дора. Ҳар як коре ки шумо кардасен пад алоҳида статьяо мерава. Я гуфтам шо ки чӣ гуфтесай падарта? Ту видеои маро абаснавад ки ту мужики ту мада гуфт чӣ кор дорӣ ма тара бо гуфтесам. Ту падари мада чӣ кор дорӣ? Ма наметарсам ки ту мисол хонаи падари ма мерай. Ма просто ма тара в ранги одам гуфтесам какой смысл аями? Ма одами алоҳидаям. Ма қати падару модарам зиндагӣ намекунам. Ма қати падару модар истиқомат намекунам. Ма одами алоҳидаям. Ма гудаки ширхор нестам. Причом дар иҷа оила. Мужики прав будан та видеои мара биги таҳлил ки. Мошенники. Ки мега худ дига одама роя карда ки қабла нарафти. Чӣ вообще чӣ гуфтеси? Вай одам ки одамай ки 175 ҳазор рубла одама нодида ким кадом одам дамета. Ба боварӣ ки агар ӯ сум меоя ма даметоя ки ма гуфта бошам шаҳму сума. Агар ки ба боварӣ ба он боша ки сума ма гуфтагим бояд доказа дошта боша. Мефаҳмед?
бародаро шумо просто як бор фикр кунед ту якумаш ки 175000 сомон дошта бошӣ ту дар причоба ки дар як конкурс ҳамчун тағагарӣ кунӣ ба сумки ягон мошина бизани 175000 сомон да медонӣ чӣ хел мошин мехарӣ смысл логика неста иш якумаш дуюмаш дар тоҷикистон одам чӣ корае ки 175000 сомон нақд дорад ки бихеза конкурс бозӣ кунад фа ягон миллионер значит ки 175000 сомон ба мисли чӣ хеле ки ту 100 сум дорӣ 10 сумша мақсад ягон чӣ мехарӣ газировка хай бо 90 сум дига 60 ку типа ӯ миллионер будагани получается кадом одами миллионер далбаёб мешавад ки ягон факт доказательства надошта бошад ки ман сума додам на забон хат хай на забон хат набоша хай дига чиш набоша хотя бы ту галасовойша надорӣ яъне ки галасовои мара надорӣ ки ман тара гуфта бошам ки тами сума дама бите ё ки қадима гап зада бошӣ записи звонок ягон чи ту ягон намуд доказательства надорӣ ки ҳамин кора ман гуфтагиам мегӯем ки заявление нависондагия дар куҷо нависондагия яъне ки ба гуфти худат кай гуфтӣ гӯё ки ман сума гирифта бошам аямчин то ҳамичина кани заявление кани айма дар куҷо дама биромадан ки дар асоси заявление ҳамин ки ҳамин одам ҳаминқадар сумша гирифтагӣ агар ки заявление бинависӣ места ҳаминқадар кор ва дар ту кай баромадан як саволи дигаш аз ҳамон вақти сум додагиш то ҳамин вақта чӣ ба ҳам одам хаб кард получается дар ягон кас набиромад дату биромадак тамом буд дату биромад бо тура иштод карда истод чӣ буда дига блогеро муроҷиат накард ки видео кунед то ошто ки заявление чи хатар истодагӣ боша уш як тараф да дига блогеро чӣ ба набиромад видео кунед 175000 сомон занш гарини пулдор буда миллиардер буда занш получается ки қадар одами зур буда айҷият бигирем қадар одами зури беақл получается мефаҳмӣ бардора ин нелогичное вообще нелогичное и хел ҳолат намешава ки ам тихта фикр ки 1000 сомон мети 1000 сомон удам погза подтвердит мекини ку габза ост там бишам ка худ мегири худ намегири хо гирифти сурат бигир рои ки хо инак сума гирифта ман худ правильно да ягон ҷой хел гапи ҳавои неста ҷое ки сума доди зангш мезани мегӯи агар ки ман рои карда бошам бо абрат набо ту бояд мада занг мезадаи мегуфтаи айрологка бигирем занг мезадаи мегуфтаи ки от ина додам ина о нишон бути камера қати неми одами тай типа мо бояд тасдиқ кунам кани ҳамин доказательство ҳамин хел кор мешава ки вақти доди гирифта ба як такси шумо сум рой мекунем бин номери мошинша мегирен худи таксиста сурат мегирен ва тасдиқ мекунем ки ҳамин таксист ба ҳамон одаме мебурдагӣ медодагӣ байни ҳарду связ шид анаки байни мао одамеро ки ту сум додӣ байни мао вар связа ва связи байни мао ту ки матра ҳамин сума қайтам хеда говориться кардам кани связ кани доказательш дарвозагӣ мекунам ту ман судя мегам кида муроҷиат кан чӣ кида муроҷиат кан то есть ки дига беғарз айтич канес яъне ки ту глобальные решения тамоми проблема планетаро ту ҳал мекунӣ Дональд Трампи ту ки вообще намефаҳмад ту президенти ки ту Путин хайр хол карда ихта ё Ҷо Байден мега ки да ки дига муроҷиат кунам мега тобакаду худо ту хайр ту муроҷиат кан ту судя буда чӣ 5 моҳ мара ждат карда истоди чӣ ба видео накардӣ баша ма куҷои тра гуноҳ дароз буд мо қозигӣ мекунам мега чӣ накарди ягане ягон чиз дига там фуреб яъне ки мега ту қабул накардӣ ки ман дар байн қозигӣ кунам раз қабул надорӣ марҳамат яъне ки ту қадима гап зад ман гуфтам ман тра қабул надорам ки ту судяи ман бошӣ канеш ту ки вообще мара судид мекунӣ гуфтам қабул надорам знаеш ки раз қабул надорӣ марҳамат вод видео ҳамира то есть ки да ту 5 моҳ ҳамин идея то хурд яъне ки ҳамин видеое ки ту 11 минут кардаи тамира 5 моҳ придумат кардӣ тура чӣ 5 моҳ маҳн кард ту дар 11 минут ягон чизи космически нагуфтае ки ту 5 моҳ дар корша бораи гапа гуфтан ту дар 5 моҳ чӣ кардӣ где ты был где ты находишься только дай знать Только дай знать, где ты находишься. Дай знать, и все. бес ягон голоси дига ойна занг чӣ хел сафадани зур ҳамин гапа тамом мекунӣ вақте ки меёӣ ки бес ягон голоси дига ҳамон вақт занг меояд хулоса чӣ мегӯяд пул мулта наздохия ту дар аввал гуфти 5 моҳ ҳаш зора кардеса ва 5 моҳ ки зора кардеса бош давои 5 моҳ ту навпрсес ки пулта дод ё ки надод бош мега $1000 роӣ кард $1000 роӣ кардан ҳозир не то что ки сумаи ма гирифтан $1000 роӣ кардани маро доказат кунед аввал шумо бародаро шумо гапи просто гапа гӯш накунед ман любой гапе ки ман мезанам факт доказат мекунам шумо ну ман медонам ки подписчикои доимӣ ман аллакай дар стили мо омахта шудагиам ва ҳамин усулҳоро истифода мебаранд сразу дар группа медорои группада ягон одаме ки нав мебиёяд намефаҳма ягон подписчикои не хеле овори ягон гапи нелогични мезананд ҷошта мефаҳмонанд ша барое ки одамо уже рамуза гирифтагианд ман медонам ки подписчикои мо мефаҳманд иро роӣ кардан доказат кунед ки ман роӣ кардам ва пишета гирифтам шуз бестар ки роӣ кардам ҳамиша доказат кунед ҳамира як бор дига нақл ки мегам ада ӯ одам аю тараф аллакай мефаҳма ки и видео карданияй барои чӣ аллакай мефаҳма барои он хотире ки аллакай ира гуфтагия и гапора
пешакӣ. Ман дар бора гап задам, записам мондам ки и хе кор буд, и хе гап задагӣ будам пешакӣ. Ва одам хит кард. Ак гӯш кине ки одам чӣ мегӯзӣ. Ёзи гуфт ки одам 5 моҳ мара зора кардеса. Ак гӯш кине ки чӣ мегӯзӣ одам дар телефон. Як ягон кас дигара фреб кард, ак муж мега хе ами лицош маълуме ки хе бечора ки пажмурда ки бародаро видеои ман набаромада, и одам дар тарапай. Хиёлаш ки ман падонша расидам. Албатта ман падон интира мерасам. Лекин мардонагӣ рақобат мекунем. Биё, ки падони кира мераса? Мардонагӣ. Яъне ки мардонагиш чие ки семья лезит накун ки на барои он хотире ки типа ман айта метарсам ё ягон чи дигар. Просто ин мардонагӣ нест. Чӣ дар кор аст саргардон мекунӣ, мере отай ма ранги ма бояд сарвайрон дигар. Дишата дар дари кунуд мезана, роид мекуна. Ҳами кашокаш чида ко гап дар бораи ман ко биё мардонагӣ ҷа хатима гап мезанем. Биё ки тай падони кира меқапа. Правильно биё. Ман перчатки мекашам мехе дастамда барои ки ман намедонам чӣ хел падони тира ма мехабам барои ки хеле ака намедонам дуруд мардонагӣ нестаю. Но канҷита вёрс буд ку риш доштак. Бабай риштор буд масалан гамон хе ман апетитам дар хеле намекаша вообще. Баъд як ягон ҷод ман фикрам ба кафа бу мекунӣ. Барои ҳам хотир семья нарас. Агар ки семья расидӣ, уже тарафи номардӣ мешава, уже кор берун мебурад. Получается, что мо дар асоси видеомо гап намезанем. Мо получается, что один на один қайта проблема мекунем. Фаҳмидести? Дар кор нестай. Биё дар дуруни видео гап мезанем. Чтоб именно ай дуруни видео вот мужики, ай дуруни видео. Изначально ба видео сар шудага дар дуруни видео гап зад. Яъне ки ваъда кардага меяд ки ҳар моҳ роӣ мекунам, он роӣ кард. Яке бародаро, просто ая лагиштан фикр кунед. Кани доказательствое ки ман мудом да ваъда кардам ки роӣ мекунам та ҳар моҳ, ё ки ӯ моҳ роӣ кардагӣ. Бародаро, доказательствои ҳамин чизо дар коре ку. Ҳамин растай. Яъне ки вақте ки факти оне ки ман агар роӣ карда бошам, ин маънои ӯро дорад ки типа ман ба калам мегирам ки ҳамин тӯҳмате ки ҳамиё кардистан, гӯи тӯҳмат не, гӯё реал не. Ман чӣ хел роӣ карда метавонам ки вообще ман нагирифтам, чизере ки ман нагирифтам, чӣ хел роӣ мекунам? Шумо мефаҳмед амира бародаро? Роӣ кардагӣ ман бояд доказат факт дошта боша ку. Кани ваёш хай хотя бы. Ту уже баъд ин қадар кор палубому гап запис бояд дошта бошӣ, правильно? Ва ҳоло гап мезанем. Бародаре ки дар телефон аю тараф гап задеси, ози ман дар тараф гап дорам дар инҷа. Ман тараф ҳамидесам ту хушрӯ паста вашидести, но ози ман тоҷоша миём. Яъне ки 2 сол шидай мегӯяд одам. Бародари шумо фикр кунед ки 175,000 шуморо ягон кас мегирад, шумо ягон кори ҷиддӣ намекунед, ягон кори серьёзно намекунед. Медонед ки аз одамо 10,000 рубл, 20,000 рублшона мегиранд, дар тамоми блогерҳо муроҷиат мекунанд, дар расмии рӯзномаҳо то радио мераванд, баромад мекунанд. Кани заявления официални ту, кани дигар корои ту, кани нестай. Мефаҳмед? Фаҳмидистен? Чӣ гапай? Дар 2 сол ту тоқат кардӣ? Агар действительно кор ба вазорати корҳои дохилӣ рафтагӣ боша, бояд и тасдиқ боша. Ман хоҳиш дорум ва талаб дорум аз вазорати корҳои дохилӣ. Ҳамин видеоро бародаро барасонед. Агар чунин дела дар бораи ман кардагӣ бошанд ва чунин дела ҳамин хел натиҷа ёфтагӣ боша, мара бояд хотиррасон кунанд. Барои он хотире ки ин кор получается ки дар ман дахл дорад. Правильно? Ва ман бояд огоҳ бошам аз ин кор. Ин ҳуқуқи шаҳрвандии ман ҳамчун шаҳрванди Тоҷикистон. Раҳмат, агар шунавида бошед. Ва агар ки ин кор тасдиқ надошта боша, ин одам мувофиқи статьяи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон тӯҳмат кардеста. Рост гуфтам? Бале. Ин кора масъалаша дидан дар кора, ин хоҳиши ман. Ва агар ки ин кор дар ман дахолат надошта боша, мувофиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон, мувофиқи заявлени ин бародар, получается ки ин кор дар ман дахолат умуман вообще в принципе надорад. Агар ки ҳамин одам ягон кас аз сум алудагӣ боша, просто як одам аз сум алудагӣ барои ягон кори дигар ки ӯ дар ман дахолат надорад вообще. Никак қатъимас алоқамандӣ надорад. Просто получается як одам қарз дод, всё. Ира да сари ман каждесам барои чӣ хотир? Чӣ ба метавонад кажда сабабош? Ман далчи гап мезанам. Ира яъне ки бобои лангарам травит кардеста, ранги агар ба ёдтон боша, ин одамам хеле кор мекунанд. Даргиришон дигарро ҳам мекашанд. Ози бо лангариш агар ки видео кунам, баъд ман мехезам дар ин видео дидем ки ман бисёр дар лангариш чақа шидагӣ нестам, барое ки ман дар видео преждупреждение кардам. Ози агар ки бо бикуна ранги беақлик набикуна, ба ман ӯро хуш мекунам ки бинем ки чӣ хел пошерки қайти садои умед чӣ хел яга. Ки садои умедам қати одамо ҷанг мекард, бо оштӣ мешид, бо гирчон мегашт, чӣ мекард. Ва вақте ки қати мо конфликт доштак, барадати ҷера дар байни қушқар барадати ҷера зидди ман баромад. Баъдан вақте ки садои умеда фаҳмид, бо баромад гуфт ки неми даҷҷол мара бераҳа кард. Действительно муҳаммад гунаҳгор нест дар инҷа. Фаҳмидин? Ва ин одам қати лангари медонин аввал чӣ хеле будан, мисли саги пишак. Да чиво беномуса ин одам.
امروز چیکار کردیسه و ای آدما بو طرفی کشیدیسه و اگر و هم رنگی کلدم به عقل باشه میخیزه ویدیو میکنم بعد که ویدیو کردی های با گپ میزنیم یعنی که نگاه کنیم بردارو جای مهمش همو گپ چپ مرا با نکنی گفت یعنی که ای گفته که 5 ماه ایدی ما دویدیسته ای آدم میگه گپ چپ مرا با نمونی و ای گپ شبان خیلی میته که بگریز دافشه دیگه هم پولامونیم یعنی که کجا دیگه بگریزه در حالی که ای آدم در اول گفت که گریختگی با گفتی که گفتم ما گریختگی با کجا میگریزم گومشم با پلان با هم پلان بمونه در حالی که با آدم میگه که هم آدمی که پلا گریختگی بود همو پلا دودیسته با گفتی خودش вообще میفهمم که استایج اگون никакой логики اگون связь هیچ نیست я бор думать к ним башкой чига пачиши кое братан со тинжи эг ба гуфти худаш ки дайжа лангария яъне ки баъдан мега ки связь гум шид ҳамада хайр дар вақти видео сразу вақти ӯ гап задиста микрофон тарақ парақ мешава ависи овоз мебурая туда сюда яъне ки видеош дар инҷа буд мешава баъдан ба худи ҳамин одам гуфтанем ман мефаҳмам ки ту ҳозир пастава шидӣ аз тарафи рамазон ва мо у ту медонем ки ту чӣ угражат кардӣ мара ҳамин одаме ки ҳозир қатъи рамазон гап зад ту чӣ угражат кардӣ мара ман угражатра чӣ гуфтум ва ман тура гуфтум ки бихе видео ки ман жда дорум ва ту чӣ угражат кардӣ ман дар угражат чӣ ответ додум ту медонӣ ва баъдан ту гуфтӣ коре ки карданӣ накун ва ба ҳамин хаб шидӣ фаҳмидӣ яъне ки ту одами ҷабрдида бошӣ чӣ ба аз ҷавоб додани ман дар видео тарсидӣ ту ҷабрдида бошӣ набояд ту битарсӣ ва хаб шид яъне ки ҳозир ман далша гап намезанам барое ки то ҳамин вақта ман барои хайб кор намекунам то яъне ки ҳамин қадар кор карда будӣ ман истодум лекин барои мабодо ман поли материалоро ҳамаро дорум ман тура гуфтагим тура ҳамаро гуфтагим материалоро ҳамаша дорум барои мабодо места отдельно жесткий диск дай чандин гигабайт еда уҷа материал ва леки тура рамазон ман медонистам ки ту мекунӣ видеора фаҳмидӣ ман медонистам ки вақтш меяд ки мекунӣ видеора ва худат сарехта мехӯрӣ худ қаври хта кандестӣ уже мардум фреб кунид мардумо барои гумроҳӣ бурданат уже бас мешава ира ман медонистам ва вақте ки накардӣ ман гуфтам аллакай и одам и қадар беақл неста ки ин намуд теша дар пои худаш бидонад лекин ту кардӣ хуб то охира рав дар ҳамин тема кор бигӣ видеое ки ҳозир ман кардам таҳлил кӣ гапома рад кӣ ва ман бо дар ҷа ҳоло ҳам гап ҳастай лекин ин гапҳо дар лангари дахил дора агар ки видео кард бо ман гап мезанам бардоро агар ки ба фикри ман розӣ бошен солим ақл бошен дар комментария фикротона бинависен дар видео лайк ҳамонен метавонен дар телеграм бидурен дар уҷа суҳбат кунем аз пеш чақчақ не только комментария метавонен голосовой монен ва ҳамчунин дар якум комментария ки ссилкаи телеграм ҳастай вообще дар охири видео мешам манам даёдум зад мувофиқи талаби рамзия мувофиқи хоҳиши рамзия киё ҳами гуноҳи мара фақат ҳами қадарша ҳами хеле чизоша меёванд ҳамун садои мечавам хеле буд ссилкаи барои дӯстдории варзиш ҳаста метавонед дар бурди дар шуғли дӯстдоштатон яъне ки дар бурди ҷанговару бозингаро пул кор кунед агар ки угада карда битонед бурди вора ҳамчунин промокоди канал ҳаста метавонед истифода барен барои бонус ба даст овардан ҳамата хайр то видеоҳои оянда عجب صبری خدا داره عجب صبری